Ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Ман Шалои Гулхоҷа ҳастам. Дар студия ҳамроҳи шумо азизон нахуст муруре мекунем ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 29 май. Имрӯз як ҳавопаймои чартерӣ аз Москав ба Душанбе боз 200 муҳоҷири ихроҷшудаи тоҷикро баргардонд. Латукӯб дар назди девори Кремл. Муҳоҷири корӣ мегӯяд, на регистратсия ва на патенти корӣ ӯро аз мушту лагати афсарони пулиси Русия наҷот надод. Дарвозаи бозорро бастанд, даричаи интернет боз шуд ва ё чӣ гуна дар шароити COVID-19 дар Тоҷикистон имкони рушди тиҷорати онлайнӣ васеъ гашт. Заставка мешавад, бачаҳо худшон мебиён, ҳамта то пеш дара метиҳанд. Имрӯз бо як парвози чартерии Уральские авиалинии беш аз 200 муҳоҷирони тоҷик ба ватан оварда шуданд. Ҳавопаймои хатсайри Москав-Душанбе аз фурудгоҳи Домодедово парвоз кард. Як манбаъ аз сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфт, ҳавопаймо даҳҳо муҳоҷирони ихроҷшудаи тоҷикро, ки дар боздоштгоҳҳои Москав қарор доштанд, ба пойтахти Тоҷикистон овард. Гуфта мешавад, дар ин парвоз чанд тобут, муҳоҷирони бемор ва бандмонда дар Русия баргардонида шуданд. Қарор аст, имрӯз дар бозгашт ин ҳавопаймо шаҳрвандони Русияро ба Москав барад. Пагоҳ низ бояд як ҳавопаймои чартерӣ аз Санкт-Петербург ба Душанбе биёяд. Тӯли 2 моҳи ахир бинобар густариши коронавирус қатъи рафтуомади ҳавоӣ байни Русияву Тоҷикистон ва кишварҳои дигар бозори гарми парвозҳоро сард кардааст. Абдулло Ғурбатӣ, хабарнигори оҷонсии хабарии Азия Плюс, мегӯяд, субҳи 29 май ҳангоми таҳияи гузориш аз маҳалли офатзадаи ноҳияи Хуросон аз ҷониби афроди номаълум латукӯб шудааст. Ба бовари Ғурбатӣ, ашхоси ҳамлагар бо маслиҳат ва барои латукӯб ба наздаш омада буданд. Вай гуфт, сокинони маҳаллӣ ҳам аз дуртар ҳодисаро мушоҳида мекарданд. Ғурбатӣ ба пулис ҳам дар бораи ин ҳодиса хаттӣ муроҷиат намудааст. Мақомот то ба ҳол ин қазияро шарҳ надоданд. Дар моҳи ҷорӣ бори дуввум аст, ки ин хабарнигор аз сӯи афроди номаълум латукӯб мешавад. Дафъаи якум ӯ шоми 11 май ҳангоми рафтан ба хона дар наздикии бозори Корвони Душанбе мавриди ҳамлаи ду нафари номаълум қарор гирифт. Вай мӯътақид аст, ки ҳамла ба кори хабарнигориаш рабт дорад. Мавзӯъро бо гузориши аз Русия идома медиҳем. Як муҳоҷири корӣ иддао дорад, ки афсарони пулиси Русия ӯро дар назди девори Кремл бе ягон асосе ба таври давомдор латукӯб карданд ва идораҳои тиббӣ ҳам ба осонӣ нахостанд ҷароҳатҳои ӯро сабт кунанд. Ин муҳоҷир танҳо бо кӯмаки ҳомиёни ҳуқуқ тавонист, ки мақомоти русро аз тафтиши азияташ водор кунад. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, мутаассифона, барои баъзе афсарони пулиси Русия на санад, не сабти истиқомату патент аҳамият надорад ва онҳо аз рӯи намуди зоҳирӣ бо шаҳрвандон муносибат мекунанд. Гузориши Настоящее времяро Тоҳири Сафар тақдим мекунад. Як муҳоҷирро дар маркази Москав дар назди деворҳои Кремл лату кӯб карданд. Муҳоҷири қирғиз иддао дорад, ки ӯ на аз ҷониби авбошон, балки аз сӯи чанд нафаре дар либоси полис таҳқир ва лату кӯб шудааст. Муҳоҷири қирғиз Нурсултон Исмоналиев мегӯяд, дар истгоҳи метрои Охотный Ряд интизори ҳамкораш буд, ки чанд полис ба наздаш омаданду ҳуҷҷат талаб карданд. Ӯ шиноснома ва иҷозатномаи будубошро ба пулис нишон дод, вале ин пулисро қонеъ накард ва аз ӯ хостанд барои тафтиш бо онҳо ба назди автобус биравад. Нурсултон фикр кард, ки ӯро ба надоштани ниқоби тиббӣ ва дастпӯш муттаҳам хоҳанд кард. Бинобар ин ба сабти ин ҳолат дар телефонаш шурӯъ кард. Вай ниқоб дошт ва видео метавонист дар ҳолати зарурӣ далеле барои исбот кардани бегуноҳӣ бошад. Нурсултон иддао дорад, ки кормандони полис ӯро ба пушти автобус бурданду лату кӯб карданд. Баъдан ба ӯ фармон доданд дастонашро боло бардошта ба пушти автобус гузарад ва пойҳояшро ба ду тараф ёзонад ва шакли ситораро бигирад. Я обратно придет, еще раз ударит. Маро маҷбур мекарданд, пойҳоям дард мекард, дигар истода наметавонистам, вале боз омада мезаданд. Вообще меня не слушает. Вақте ин ҳама ба охир расид ва муҳоҷир аз чанги пулис раҳо шуд, ӯ ба беморхона муроҷиат кард ва ба духтурон нақл кард, ки дар куҷо осеб дидааст. Бо вуҷуди 2 соати интизорӣ, пизишкон ба ӯ хулосаи тиббӣ надоданд. Рӯзи дигар Нурсултон ба созмони Тонг ҷаҳонӣ, ки ба муҳоҷирон кӯмак мерасонад, занг зад. Бо таваҷҷӯҳ ба вазъи муҳоҷир, Валентина Чупик, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, ба назди ӯ омад ва ба ӯ дар навиштани ариза ба Кумитаи тафтишотии Русия кӯмак кард. Чупик ҳамчунин сафорати Қирғизистонро ҳам аз ин қазия огоҳ кардааст. Ба ман дар як моҳ тақрибан 5 ё 6 муҳоҷире шикоят мекунанд, ки аз тарафи пулис зӯроварӣ ва лату кӯб шудаанд. Яъне на танҳо одамон рӯзҳо беобу хӯроку ҳоҷатбарорӣ нигоҳ дошта мешаванд, балки онҳо лату кӯб ва таҳқир ҳам мегарданд. Сутками без еды, воды и туалета. А это вот именно бьют. Дар ниҳоят Нурсултонро барои ташхис ба нуқтаи тиббии ноҳияи Сокольники бурданд. Ташхис муайян кард, ки ӯ аз сар ва пой ҷароҳат бардоштааст. Пизишкони нуқтаи тиббӣ ёрии таъҷилиро даъват карда, Нурсултонро дар бемористон бистарӣ карданд. Нурсултон ба бахши «Настоящее время» як рақамеро дод, ки гӯё тавассути он муфаттиш ба ӯ занг зада буд. Ӯ ба муҳоҷир худро муаррифӣ накардааст ва хабарнигорон ҳам натавонистанд бо ӯ тамос бигиранд. Сухангӯи раёсати корҳои дохилияи шаҳри Москав ҳам аз додани шарҳ дар робита ба ин қазия худдорӣ кард. Кумитаи тафтишотӣ муваззаф аст дар муддати 3 рӯз аризаи шикоятиро қабул кунад ва ё дар бораи оғоз ё рад кардани парвандаи ҷиноятӣ қарор қабул намояд. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Тибқи қарори шаҳрдорӣ ҳафтаи ҷорӣ муҳлати баста будани бозорҳои либосфурӯшӣ дар Душанбе ба поён мерасад. То ҳанӯз маълум нест, ки таътил дар кори бозорҳо 31 май анҷом меёбад ва ё боз дароз карда хоҳад шуд. Дар рӯзҳои баъд аз эълони вуҷуди бемории COVID-19 дар Тоҷикистон ва баста шудани куллияи бозорҳои либос дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ пешниҳоди молу маҳсулот ба таври бесобиқа афзоиш ёфтааст. Бархе аз соҳибкорони тоҷик ҳам мегӯянд, тиҷорати худро аз тариқи интернет ба роҳ мондаанд. Барод Юсуфӣ мавзӯъро пайгирӣ кард. Мавзуна Сайфуллоева, сокини 34-солаи шаҳри Душанбе, чанд ҳафтаи ахир ба бозори сару либос нарафтааст. Ҳоло ки дар кишвар пандемияи коронавирус дар ҳоли хуруҷ аст, ӯ дар хона нишаста ва бо кӯмаки интернет харидашро анҷом медиҳад. Маҷбур ҳастем либоси кӯдакона барои ягон ҷо мисол вай кардан, либос надорам, либос заказ мекунем. А интернет вай мекунем, заставка мешавад, бачаҳо худшон мебиён ҳамта то пеш дара метиҳанд. Тоҷироне ки имкон ва қобилияти тиҷорати онлайниро доранд, моли худро пешниҳоди муштариёни бештар мекунанд. Аммо теъдоди бузурги тоҷирони бозорҳои молу коло дар Тоҷикистон ин имконро надоранд ва дар шароити карантини бозору дуконҳояшон умед ба муштариёни доимӣ мебанданд. Давлатбӣ Мирзоева бо шавҳар ва духтараш дар бозори Корвони Душанбе тиҷорат доранд. Ҳоло ки бозор баста аст, ҳамагӣ бекоранд ва дар чанд рӯз як дафъа ба бозор меоянд ва ду-се халта моли тиҷораташро ба хона мебарад. Муштариёни доимӣ моли заруриро бо телефон фармоиш медиҳанд. Давлатбӣ бо мошини кироя ба дари хонаи онҳо мефиристад. Захираҳое ки доштем амора хӯрдастем. Ҳозир захира ҳам тамом шид. Хел 2 сетка, 3 сетка мебарем, савдо мекунем, зиндагиро пеш мебарем. Дигар ин суми ба фоида не, ин суми фақат борое ки ҳаста, ин суми ҳавая. Дар бозори Корвони Душанбе тоҷирон иҷозат доранд, ки дар чанд рӯз як дафъа дуконашонро дар ҳузури посбонҳо кушода, қисмате аз молу колои худро ба хонаашон бубаранд. Тоҷирон аз манотиқи кишвар низ ба тоҷирони умдафурӯшӣ молу коло фармоиш медиҳанд, то барои рӯзгузаронӣ ҳадди ақал тиҷорати фосилавӣ дошта бошанд. Ҳозир одамое ҳастанд, ки клиентҳо ҳастанд, карантинае маҳкам. Карантин маҳкам занг мезананд, 5-6 нафар мешаванд, мақсад мегӯянд, ки мо ҳамин хел ҳамин хел киртаву мақсад брук мегирем. Аз вақте ки карантин маҳкам хонада мо мебарем, мақсад застав дорем, метиҳем мақсад. Аммо ба фарқ аз тоҷирони бозорҳо, ширкатҳо тиҷорати онлайниро тақвият доданд ва шумораашон ҳам дар ҳоли афзоиш аст. Алифбонк хадамоти мағозаи онлайнӣ дорад ва барои фурӯши молу маҳсулоти ҳудуди 500 мағоза дар Душанбеву Хуҷанд шароит фароҳам овардааст. Мизоҷ заявкамон дархостмон дар Алифшоп ҳамора мо мерасонем ба партнёр, бурда мерасонанд ҳамҷо. Ҳуҷҷатҳое ки аз тарафи мо аст, яъне имзо кардан якчанд ҳуҷҷатҳо, гӯем ки агар ки корти салом бошад, корти саломашонро бурдан, ҳамаашо инро бачаҳои худ мо мебаранд. Гӯем ки яъне доставкаи дохилии мо аст. Агар ки гӯем ки худи молу ашёро хоҳанд бурдан, худи партнёр бевосита ба мекунад, бурда мерасонад. Муштариён аз тариқи корти саломи Алифбонк то 10 000 сомонӣ қарзи бефоиз мегиранд ва аз мағозаҳои ҳамкори ин бонк ба таври онлайн метавонанд молу маҳсулот харидорӣ кунанд. Ба қавли таҳлилгарон, буҳрони коронавирус бар изофаи зиёни бузург ба иқтисод соҳибкорони Тоҷикистонро маҷбур кардааст, ки то ҳадде усули муосири тиҷоратро таҷриба кунанд. Пайдоиши коронавируси нав на танҳо ба дари бозорҳои Душанбе қулф зад, балки боғи Наврӯзгоҳи Хуҷандро камудам намуд. Сокинони шаҳр ин шабу рӯз назар ба сайру гашт дар ҳавои тозаи боғ нишастан дар хонаро авлотар медонанд. Каюмарсиято бо идомаи мавзӯъ. Аз ин дарвоза рӯзона даҳҳо нафар ворид мешуданд. Ҳоло Наврӯзгоҳ яке аз ду чорбоғи бузург ва ҷои сайру фароғати мардум дар шаҳри Хуҷанд холӣ аст. Бемории ковид-19 сокинони марказии вилояти Суғдро дар хонаҳо ҷой кард. Кам-кам пагоҳи бачаҳо мебиён. Ҳар бор ченок мекунӣ калонсоло. Барои давидан, разминка кардан. Адат кардагӣ вағоде. Ягон кас мисол набитон гуфтагиш не. Худошон наомадасянд. Пештарабон омадасикошон не. Оилавӣ пашти наомадасянд. Гулгашту мизҳои парк холӣ аст. Кӯли Чумчуқаралро низ бо об пур накарданд ва заврақҳо ҳамоно мунтазири сайркунандагон истодаанд. 40 кас кор мекард, 40 кас кор мекард. Ҳозир ҳеҷ ки нест. Охрана халос, тамом, пушт инҷа, маҳкам. Одатан мавсими сайру гашт ва фароғати сокинону меҳмонон дар Наврӯзгоҳи Хуҷанд аз фасли баҳор сар карда то тирамоҳ идома мекунад. Посбононаш мегӯянд, умед доранд, ки вируси нав домани Тоҷикистонро ҳарчи зуд раҳо кунад ва зиндагӣ дубора ба маҷрои пешинаи худ баргардад ва онҳо низ сокинонро бо чеҳраи гарм дар назди дари чорбоғ пешвоз бигиранд. Дирӯз як баҳс миёни ҳомиёни ҳуқуқи ҳайвонот ва маъмурияти боғи ҷонварони Душанбе, ки баъди нашри як акси ҳайвони фавтида дар шабакаҳои иҷтимоӣ шуда буд, ба таври осоишта хотима ёфт. Ҳомиёни ҳуқуқ ҳамоно шикоят доранд, ки дар ин боғ ҳайвонот дар ҳоли вахим қарор доранд. Шалои Абдулло аз натиҷаи ин мулоқот ҷузъиёт дорад. Акси ҷонвари фавтида ва селофанпӯш дар боғи ҳайвоноти Душанбе бо зернависи он ки аз пандемия на танҳо одамон мефавтанд, шабакаҳои иҷтимоиро такон дод. Созмони зистмуҳитии Nature Protection бо нашри ин акс хостори таваҷҷӯҳи ҷиддӣ ба вазъи ҷонварон шуд. Аммо масъулони боғ гуфтанд, ягон ҷонвар дар ин авохир нафавтида, ин акси гӯсолаи мурдае буд барои ғизои ҳайвонот. Намояндагони Nature Protection тахмин задаанд, ки ҳайвони фавтида лама аст. Дар яке аз рейдҳоямон ҷасади ҷонвареро дидем, ки рӯи замин селофан печ аст. Онро акс гирифтем. Ягона хатое ки кардем ин буд, ки рӯи онро пурра накушодем. Аммо аз як тараф пурра кушодани он имкон надошт, зеро он дар қисмати хоҷагидорӣ буд ва мо тахмин кардем, ки он яке аз ҷонварони боғ аст. Масъулини боғ мегӯянд, ҳар се ламае ки боғи ҷонварон дорад, зиндаанд. Овозҳое ки мардум мекунад, як ҳамин чӣ буд, маҳсулоти гӯште ки оварда буданд, мисоли гап мардуми маҳал меора, ку гӯшт пӯшт меора, ҳамон берунда барои тақсимот монда буданд. Ҷасади селофанпӯшро дидан номумкин буд, зеро ба гуфтаи масъулони боғ онро аллакай ҷонварон хӯрдаанд. Мутаассифона, дидани ҷасадҳо ва фавти ҷонварон дар ин боғ хабари нав нест. Яке аз сабаби фавти онҳо пирияшон низ ҳаст. Инҷо ҷонварони зиёди калонсол нигоҳ дошта мешаванд. Сабаби дигар бошад ҳолати бади равонии онҳост. Ҷонварон дар ҷойҳои бисёр хурд нигоҳ дошта мешаванд, ки ин ҷой барои чунин ҷонвароне ба мисли хирсу ҳайвонҳои ваҳшӣ хеле танг аст. Таких больших животных, как медведи, например, или дикие животные. Дар гузашта хабарҳо аз марги ҷонварон борҳо расонаӣ шудааст. Марги гавазн ва шутурмурғ дар моҳи октябри соли гузашта баҳсу танқидҳоеро ба миён гузошт, ки ба дунболи он барканории раиси он вақтаи боғ Маҳмадалӣ Шарифов сурат гирифт. Дар пайи маргу мири ҷонварон корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ва дӯстдорону ҳомиёни ҳайвонот вазъи нигаҳдории ҷонваронро дар ин боғ ҳузнангез тасвир карда, аз мақомот пайваста талаб мекунанд, ки вазъро ислоҳ кунанд. Инҷо барномаи ахбори имрӯзро ба поён мерасонем. То мулоқоти баъдӣ дар ҳафтаи нав, бинандагони азиз, шумо чун ҳамеша метавонед шабонарӯзӣ хабарҳои тозаро аз вебсайти Радиои Озодӣ зернишони cw.ozodi.org бихонед. Агар хостед гузоришҳои рӯз ва ҷолибро тамошо кунед, пас ба Озодӣ видео канали махсуси мо дар ютуб биравед. Бароятон дар 2 рӯзи оянда, бинандагони бениҳоят азиз, истироҳати хуб ва пеш аз ҳама саломатӣ мехоҳам. То барномаи навбатӣ худро эҳтиёт кунед.